سلام دوستان، خوش آمدید به کانال من. امروزه ویدیو двойка دخترها ما در شهر نوسیبیرسک خلاقسکی تریپی نمیدو پر магазин остановка нужда мгуад амҷа докони мо духтаро сетами ойнак докони мо духтаро марҳамат кунед остановка магазин нужда ду тараф бидам леви берег правый берег бидам остановка магазин нужда бамбид ма автобусо хлопский рынок ба бихат бисёр духтаро ана минҷа территория мо духтаро бинго кунед автобуса инҷа круг главный круги хлопский рынок духтаро амчики дарамда бидгар мана докони мо духтаро двойкача дарози хушро ватим қадаши нигоҳ кунед дарозиша тигровиш ана коричневий сиёи тигровиш размераш 46 то 52 нархаш 3000 ана якумаш бекапшонаш размераш 48 то 60 духтаро 3000 рубл духтаро беҳад материалаш наз дарозиш беҳад дароз механигин дора ки фасони хушро духтаро на почошам кушодаки пешошам хе пеши бешанда нигина кашай ана инаш материалаш двух нитка спортивный ҳоя коричневый шай сиёша пеши замок кисаҳош рабочие қадаш дарози хушро на сиёи наш коричневый размераш 46 то 52 ана сиёи якуми бекапушонаш 48 то 60 размерои ман навистагӣ рӯи экран ва духтаро ана хе двойкачаи фасони хушро вардим шимош килёш духтаро почаш килёш ошуро размераш 46 то 52 но маламерка инҳо як размери калом мегирид духтаро материалаш беҳад нағзниҳои шимош килёш бо поини шимаш ба ҳамин материали танаш хушкарагӣ комплект двойкача бекапушон ёнои вайчи бинед почаши бинед полосати хушкарагӣ ана инаш материалаш беҳад материали нағз ҳамаш баҳор пошак духтаро баҳор авли баҳор пошак духтаро то вақти паплину боронгарию ба ҳузури двойкача мепошид духтаро отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад духтаро мана ин намудашам 46 то 52 нигоҳ кунед ҳамаш шимаш клёшо шуд духтаро шимош ҳамаш клёш ана якумангиш тигровиш материалаш кашмир мегӯяд ана дута коричневики молочниш сиёки молочный спортивный двухнитка спортивный духтаро беҳад намини скромне ки нағз как дохтагӣ материалош бантикошай пешашам хе пешишанда фасон пушташам хе фасон знаки фасони хушрошай ва ҳош кор мекунад кнопкаош кор мекунад ана инаш мана спортивный двухнитка шимаш клёш сохту намуду духташ духтаро май скромный духтаро напишташ ман намуд сохту намуду духташ ами дуташ пушташам хе духтаро шими ҳамаш клёш яъне кушодаки хушро бо мана ай намуду моҳай духтаро инам дуташ пешаши замокча шимаш клёш сеюмаш полный замок духтаро ранги халат боин ҳамаш материали об шуд духтаро материалои инҳо ҳамаш авли баҳор пошак сабукаги ҳомуллоймаки сабукак шими ҳамаш кушодак духтаро инҳо хе манекено баланд баланд яго 70-75 ба кадам расветкаги маъқул скриншот кунед партои номерои ватсаби ман рӯи экрананд отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад тариқи почти Россия авито доставка Яндекс маркет отправка мекунем ба тамоми шаҳри Россия духтаро двухнитка спортивный материалаш размерои майда инаш барои фасони кушода намешавад духтаро ҳамто барои фасони ва кисашай наш бом хе фасонаки хушро расветка гӯрае кунам бинед наличи аз духтаро сенамуд намин моделак размери майдекова
Монстани медиал бини гокни чи хиналска. Хадишан бини дарозу шуразану поyon. Хади бо инҳо баланд духтаро бин барои духтарчаҳоям гирид мешад. Наш сиёш духтаро. Доставки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия тариқи почти Россия Авито доставка Яндекс Маркет равон карда мешавад духтаро. Нархи тройкачаи фасон овардим духтаро. Тройкаҳо нархаш 3000 рубл 84 то 52. Двухнитка спортивни бо джинс хати духтагӣ. Стилаш беҳад назук, остиношум хевай. Полосатишай. Футболкаҳош скромни, обичнигон чизаш нест аст. Футболкаш дароз 85. Ана хел бори ментакаш пешоқиб мирад. Кисаҳош бомхе запасакошай барои тугмаҳош. Анаки мустаҳками хушрӯ. Шимаш клёши васеи хушрӯ пойнаш. Дунамуд анаин бо получат кардим. Инаш мраморный материалаш размераш 48 то 56 духтаро. Мраморный беҳад мулоим. Микинас шимаш клёши клони хушрӯ. Обшӯ барои масалан корпоши, рапоши ранги пешаш самокучу духтаро. Микинаш мустаҳками хушрӯ. Дутами цветашай сиёки коричневый шимаш клёш. Тади медиалбани гокуни чиханалска. Иҳо бо қадои ҳайго 75 баштик духтаро. Ахай шими клёш басам, но яхе дароз намебиёд то зонуя. бо нахе микровилвет рубашка шимаш қади ҳай размераш 44 то 50. Хадиш дароз некин 1.15. Остиношим хе фасони хушрӯ духтаги тани худумандамай. Дига намудаш духтаро неки материалаш бовар кунед об шӯй нас шуштуштум бошид ин материала. Духташ метани худам поштаги бо ино има замокдораш духтаро неки удобни беҳа нас корпоши гӯчпоши раба хадаш эмхе аз оно анч поён. бо манахед войкои размери калома 50 то 60 бе капушон. Материалаш мулоим ки нағз обшӯй кашмир авли баҳорбан беҳад нағз духтаро. 2500 бе капушон замокча. Расцветка кирӯекринам бинед наличи ҳаст духтаро. Отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешавад. Яку 70 бибинед аз ону чихе поёни хушрӯ духтаро бо қадои паст бошад анча поён мешавад духтаро. Ҳама светаи ки мен рӯи экранам бинед наличи аз 50 то 60 размер ба размер мегирад духтаро. Расцветка ки рӯи экранам бинед наличи ҳаст духтаро. Отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон карда мешаванд. Ахе куртачаҳои бо аҷоибот назуки двойкачо моҳай духтаро размераш 46 то 52 тори мегирад. 2500 материалаш имхе вилвет монанд обшӯ духтаро. Двойкаҳое ки ман мебиёрам бисёртар ракам двойкаҳои обшӯ биёрам ки шута пошед. Амма двойкачаҳои мо беҳад материалаш нағзи обшӯ духтаро. марҳамат кунед ки ба кадом расцветкаш мақул скриншот кунед партоед. номерои ватсапи ман рӯи экрананд. одаме ки дар шаҳр Новосибирскаед метавонед омда пеш пошти харидорӣ кунед духтаро. мо адреси мо Новосибирск Хлокский 3Б улица 3Б кунедгар Хлокский улица 3Б кунедгар адреси мебурад. Беши монда дута остановка. Номи остановка магазин 19 гуд алеви берег аправи берег автобус аними то ғири магазиномо боварда мефурдад духтаро. Расцветка ки рӯи экранам бинед наличи ҳаст.
отправки ما از شهر نوسیبیرسک به تمام شهر روسیه روان کرده میشن. این دوایکچه ها هم نمودش هست دخترها برای فروش. размеры нигоҳ кунед то 60 меёвид аз 42 то 60 мевидио двойка меёвид духтаро двух нитка спортивни ана инам свободный хушрӯи қадаш дароз заки хушрӯи чорта светашай расветка ки рӯи экранам менед наличи аз материалаш двух нитка спортивни ҳоям а ин пеш сатракои готовый видео пафтам духтаро тамоми намудаш ҳаст сатракои готовӣ вай пеш куртаҳои дароз партафтам размеро ҳаст духтаро ҳамаш бори нав духтаро бо мана двойкачаҳо духтаро расветкаҳош ҳаст размеро ҳаст духтаро бо якте дига видеои шарфҳои нарядним партам иншоалло духтаро бо авиам вибор кунед ҳозираш ба хулас шарфо ромалакҳои майда шарфчаҳои майда сатр шарф куртаҳои дароз той пошак коча пошак мана двойкаҳо размеро 42 то 60 духтаро хулас ҳама чизаи майдачӯйда резинка зажим сатрои каротки дароз нигиндор бенигин хай хулас тамоми чиза ҳозираш ба шумо меёвед аз дукони мо бурагӣ борум диги бори бисёрум диги ҳама чиз ҳаст иншоалло двойкачаҳои размераш 42 то 48 дар қадаш дароз духтаро бо мана ин намудаш аст размеро 42 то 48 2200 рубли двухнитка спортивни духтаро доставки мо аз шаҳри новосибирск ба тамоми шаҳри россия равон кунем нархҳои ман духтаро нархҳои қимат не нигоҳ кунед دیگه جا دیده نگاه کنید من نرخ‌های قیمت نمی‌فروشم ماکسیمم 2200 2500 همین درازای خوشرویی که باشد مثلا 3000 این قیمت نیست دخترا یک دوایکه ما گرفتیم 3000 3500 نمی‌فروشیم دخترا 2000 2200 دونیم می‌فروشیم برای که خلق بام جبر نشود حاضر مثلا پولیاوی هم آسان نیست دخترا اویله‌هایی هست که 3-4 دختراشونای و ها طلباشون بسیار مثلا سطر باشی با لباس باشی و برای همین دخترا من نرخ قیمت ماندگی نیمونم میفهمم آدمای از نکایا مردکای کار کنیشه برای همین دخترا نرخای من نرخای دست راست دخترا کرتای مثلا 10000 12000 نیست ما با ماکسیمم 3000 4000 کرتا 12000 باشتگی ها با یوتیوب پوری کرتا مثلا بعضی ها با یا بعضی هم میگن که وای کرتاهایش ما فقط دوایکتان بسیارو مثلا کرتای 10000 12000 ایپیک بیارید خیلی ایپیک ها با هم تو یوتیوب دارید پوری ایپیک دخترا مثلا کرتای قیمت باشتگی ها مثلا کرتای 2000 3000 نباشته 10 12 15 20000 باشتگی ها با مرحمت یوتیوب پور اینترنت مگزین السلام علیکم تو یوتیوب دارید کرد که بالا اینترنت مگزین بمی دارید برای همین دخترها که به کدام معقول باشد فوکس خودش ویبر میکنه دخترها انایها دوایکچای شیمش کلیاش خوش رو ترویتکی ستیل متریالش لیون لیتنی رسویتکایی که دیدید نلیچی هست دخترها هر یک مثلا فروشنده ریسک خودشای مثلا کلینت خودشای همه به خداوند ریسکش دادگی خدا به شکر امروز 1000 سوم کار میکنیم یا 500 سوم کار میکنیم خدا به شکر برای که خیر خداوند امروز هم ریسک ما نستگی بدست برای همین ما نرخ قیمت هم نمیفروشیم ناشکری هم نمیکنیم یا اون کسی که پیش درآوی کم نمیکنیم عربی زندگی خودم مثلا یکسی دیگه عربی زندگی خودش بعضیا میسوالن چی با این خیلو شما این خیلو یا این خیلو و این خیلو برای که من اشکی به کارم ندخترم من اولی خودم زندگی خودم بچه‌های خودم من وقتم هم نکی یکسی فکر کنم یکسی مثلا اینش این خگون و ایش این خگون برای همین دخترها هم من به ویشای هم ما به خداوند رزقش نویسیدگی 500 سوم کار کنیم هم خدا با شکر 1000 سوم کار کنیم هم خدا با شکر دخترها двойка ҳои ҷинсаш мулоима ки саб бука гавали борпошак шимош клёш духташ стилаш скромни духтаро сенамуд расветкашай размераш 46 то 52 духтаро остинош резинка материалаш мулоимаши нигоҳ кунед мулоима ки саб букак
Анами расцветкаги ро экран бинед. Наличие 3 намуд расцветкаш аст дохтаро. Отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем шудем. Хас стилое ки дохтарон пошанд беҳад хушрӯҳ размерое ми масалан ро экрананги 46 то 52. Кива кадом расцветкаш мақбул бошад скриншот кунед партаи дохтаро. Бисёри ҳози охирон вақт дохтаро бисёр мехел ватсаби манба мебуранд ки апа курта манба мананда хай 6 та фарзандам ай мананда чизим поштагим не хай курта подарка кунед ё курта тед ё ки мехелтед хай дохтаро чихагом ма одаме ки чишмам ки намебинам намедонам ин телефон пур менависад ки манба курта подарка кунед курта тед мананда 6 та фарзандам ай зиндагим танг хай чихагом мондам фикрамо ҳай моям хай аделамо буроварда медодиги одамомо ҳасту неки мо хай интернетанда ки ай пушти телефон гам мезанад мо хай одамо ба хай боварам намкунем намедонем яктишон ҳамхай навистиян ки ва ман 6 та фарзандам ай зиндагим танг ҳамаи куртами румол мефурсонед ман ба хай нависам ман навистам ҳамхай ман намедонам шумо намешиносам ман шумо ба чӣ хел вай мекунам ман одаме ки медонам хайр мекунам ки ҳамна дониста сони хайр мекунам гомгар хай бо ҳамин бо ахираш ба ҳақорат шапо хай манам гуфтам хай 6 та фарзанда таваллуд уҳдадориями 6 та фарзанд хӯрондан пӯшондан ҳамин тоҷикои мо ба мақол ки ҳа худованд ризқаша метиҳад хай худованд ризқаша метиҳад шумо кор кунед меҳнат кунед худованд ризқатон метиҳад ку просто так хонанда шинид теки хӯрам занки мурам гуфташта наметонед ку ҳамхай навистам ки гуфтам хай 6 та фарзанд таваллуд карид уҳдадориш ҳамхай қин хай пеш аз таваллуд кунан хай фикр кунед охир зиндагӣ қин гом хай ту мана чӣ хел ку хай гуфсӣ хай ҳақорат шапа кара намедонам блокировка карми чо карми хай хулас пеш аз як кас ма навистам фикр кунед то масалан ҳама одам масалан оили чихагом зиндагии худаша дорад масалан шахси оилави худаша дорад ҳар як оила ҳар хел масалан якта чизам озами одамои мо тамом як чиз ту бо парт додам тагаш ба насиҳат кунӣ ва ин хел мешад ё ин хел мешад ҳар як оила масалан зиндагии худаша дорад барои ҳамин духтаро фикру ақиди ман ҳар як шахс фикру ақиди худашо гуфтаанда масалан озод барои ҳамин ҳамхай бисёртар ҳамхай смсошсоз аввал пеш аз навистан фикр кунед ки чизе мегӯед чизе мемонед барои ҳамин як охирон вақт як 3-4 та ман хай смс шудагӣ буд хай гуфта гузаштам духтаро хай мекунем хайр мекунем намекунем немоям мефаҳмем моям одам медонем просто одаме ки дида хайр кунӣ ва бо хубтар двойкаҳо духтаро дидӣ двойкачаҳо тройкачаҳо духтаро ҳамаш летни далчиш пашимаш килёши хушрӯа расцветкаи ки рӯи экранам бинед наличие ҳаст духтаро отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем шад мо дар шаҳри Новосибирск отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия тариқи почта Яндекс авито доставка уна куртои двух нитка спортивни размераш 42 то 48 2400 рубли беҳад стилаш хушро духтаро ана ин тройкачомо размерош аралаш мондаги 44 то 50 ҳаст амин хулас 44 то 50 ҳасту ҳар як размераш аралаш духтаро 6 намуд ба фикрам расцветкаш аст бо спортивниҳои 50-56 клон расцветка размеро духтаро инаш дарози хушрӯа инаш бо камтар короткитари бе капшон бе ҳичи 3 намуд расцветкаш аст духтаро отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем шад духтаро бо мана двойкачаҳо ҳаст размери 2 дон размер мондаги 50-52 барои ҳамин 2000 рубл барои шумо духтаро двойкачаҳо ҳаст духтаро двойкачаҳои размерҳои майда 42 то 48 бошакоя барои духтарчаҳои ёшам ҳаст чизамо куртаҳои масалан нарядниҳои видеокра партофтан двойкаҳои мана будагии видеокрам хай хулас бо магазинанда ҳаст имина ҳамин видеонги нею ман борокое ки нав буд ҳамиҳоя яъне хулас видеокрам духтаро отправки мо аз шаҳри Новосибирск ба тамоми шаҳри Россия равон кунем шад духтаро ана ин света бо свети оливкови цветашам ҳаст духтаро ана хе двойкачаҳои Сингапур мегӯяд материалаш анамиҳо ҳаст духтаро анами сохту намуду духти яъне либоское ки буд мананда наличи ман барои шумо видеокрам ваи шумо интизор
смс-ҳошмо интизор, отправкаҳо ҳар рӯз равон кунем шуд. Тарақи почта, Яндекс Маркет, Авито доставка равон кунем шуд ба тамоми шаҳри Россия духтаро. Ана меги куртачои са букаги Лион духтаро. Са букагиҳо летни вариант. Нахе шимош клёшук шурору башкачомо яктами цветаш монги 46 то 50, 52 шам ай духтаро. Мана хел двухсторонний безрукавка, размераш 46 то 60. Ду тараф ҳамин тарафш пошти мешад, ҳам ай тарафш пошти мешад. Инам двухсторонний духтаро 42 то 50. Сиёшам пошти мешад, наоборот шумай. Ана инаш бошад коричневишай сиёшай духтаро, сафедаш нест. Ана ҳа двухсторонний духтаро, коричневий баландашай рӯш. Дарнаш сиё, молочный сиё, ана хелако ҳаст духтаро. Ана инам ҳай 50 то 54. Двойкача 2500 рубл, 42 то 48. Бо мана хед курти дарозомо мондааст, видео накара, костюмдор 2800 рубл то 52 ҳаст. Неки маламерка бреми то 50 навистам. Костюмдор духтаро, фасони хушро материалаш мулоима костюмаш, материали курташ вай микровелвет. Ана инаш леопард мугод материалаш лапша монанд. Пешаш кама как замок монад, то намиҷаи замок, дигаш ҳамто фасон кожа ремень такшай. Размераш 42 то 50 ҳаст духтаро, 2400 рубл. Леопард анаи костюмдор 2800 рубл духтаро. Пишанда ҳеҷ чиш нест, скромный стойкача духтаро. Куртои рӯи хону пошак беҳад хушрӯ духтаги бовар кунед, духташ беҳад маъмул маъқул шуд. Светош нигоҳ кунед рӯи экрананда. Светошам светои хушрӯ необични, остинакош фасон келинчак мешудагиҳо бам беҳад нағз рӯи хону ба материалаш хеб бемгоим. Хеб бемгод баъзеҳо маечни мгод, вискоза мгод. Ам хе хуш рӯи як духтаги. Сия намуд ми расветки рӯи экранан бенед, наличи ҳаст духтаро. Нигинакошам Сваровски ҷилошу бенед. Чӣ хушрӯ. Скромне ки хушрӯ духтаги чокаш беҳад хушрӯ духтаро. 1800 рубл, размериш 46 то 54. Неки маламерка я размери калон мегирад духтаро. Иҳо оба намидарод. Иҳо хебе оба намидарод духтаро. Бо дунамуд айнҳай 50 то 60 духтаро. Инам калон калони хушрӯ духтаги. Материалаш маични ҳоя 1600 рубли духтаро. Барои рӯи хонупошӣ, масалан столовияда кор мекарди духтаро, бом беҳад нағса, букаг изораш поча чани сиё, қадаш дарози хушрӯ, қадаш 1.15.